Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 11 та мошинои арзон ба мо равон карданд ки через имо WhatsApp мошинои арзонаке ба шумо пешниҳод мекунем. Бардони азиз, видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария чӣ хеле мошин хариданӣ нависем. Бардони азиз, мо кӯшиш мекунем ки ба шумо пешниҳод кунем. Агар шумо ҳамин хел ранги ҳамин акаҳо мошини фурӯшиё ки замин квартира ки хона ягон чиз дига дорем, бардони азиз, метавонем дар номерои имо WhatsApp рӯй кунем. Мо дар видеои оянда реклама кунем ё ки ба мо занг занен, мо маслиҳат карда дар видеои оянда хона замин мошинтона реклама мекунем. Бардони азиз, курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 155.29 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем видеонавори моро падилса кунен, мо бошад наворо сар мекунем, рафте. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ, бардони азиз, Opel Vectra BI, бардони азиз, Opel дути соли бароишуш 1995 судишуриш бензини холияй, мошин бензинка дигаштагиай, объем моториш 1.6 литр, коробкаш механика, сайистани мошин беҳтарин. Бардони мошин задаги пӯшидагӣ надорад, мошин цветиш сафеда ям хеле беҳтаринай. Мошин 1 сола ҳуҷҷат кардага, баллонои 80% дорад. Мошин бе ягон камбудия, хадавои 50%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 25000 сомона бо кадоми харидори аниқай арзон мешавад. рақамҳои Тоҷикистоншо ва рақамҳои Россия WhatsApp ҳам доранд, метавонен маълумоти пурраша гирем. Бардони азиз, бо муомила мекунанд. Марҳамат, ногуфта намонад ки агар шумо ҳамин хеле мошин доред ки хона, замин, квартира мехоҳед реклама кунем, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед, мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем бардорон ба дими мошини фурӯшӣ. дими мошини фурӯшӣ мо, бардони азиз, Toyota Mark 10 соли бароишуш 1998 судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 2.4 литр, коробкаш автомат аст, старт-стоп дорад. Бардони азиз, сайистаи мошин беҳтарин, задаги пӯшидагӣ надорад, 1 сола ҳуҷҷат, 4 та баллони нав, 80%. Бардони азиз, хадавоиш нав кардага, задни камера, монитор ҳамаш қоидави аст. Бардони азиз, мошин бе ягон камбудия қарор дорад дар ноҳияи Ҷинникӯл. Бардони азиз, дар дӯстӣ. нархаш 33000 сомона бо арзон мешавад ва варианти алиши ҳам дорад, ба ягон сечка, ягон мерседесо кати варианти алиши ҳам дорад. кадом метавонам ҳамин хел мошин дошта боше, вариантҳои худтона пешниҳод кунед, маслиҳат кунед, алиш кунед. Марҳамат, рақамҳои ака дар поёни видео бардоред. мегзарем аз сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ, бардони азиз, Hyundai Starex соли бароишуш 2000. Бардони азиз, судишуриш дизеле, объем моториш 2 литр, коробкаш механикай, мошин дар ҳолати хуби техникае. Бардони азиз, мошин 100%, аккумулятори нав задага, хадавои 60%, баллонош 80%. Бардони азиз, мошин бе ягон камбудӣ, мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархаш 28000 сомона бо кадоми харидори аниқай, бо муомила мешавад, арзон мекунанд. номерои Россияда, бардони азиз, наста имо WhatsApp шам кор мекунад. номерои Тоҷикистон чигап пайваст кардагар, кадомтон Тоҷикистон занг мезанен, чигапаш пайваст кардагар дар номерои дингинааш. марҳамат, метавонед маълумоти бештарша гирен. дӯстони азиз, ҳамин рақамҳо лайкотона дареғ надорем. бардони азиз, шумо хоҳиш мекунем якта лайки бепула монед ва видеонавори моро агар имконият бошад дар имотон падилса кунед. чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ, бардони азиз, Daewoo Nexia соли бароишуш 1995 судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.6 литри, простоя, коробкаш механика, сайистани мошин хубе. Бардони азиз, мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. мошина аккумуляториша нав задаган ва ҳуҷҷатошам нав кардага, 1 сола тайёрай, губкават кардага. Бардони азиз, мошин бе ягон камбудия қарор дорад дар шаҳри Ваъда. нархаш 11000 сомона. нархи ахирон шуда гуфтага дига арзон намешавад. Бардони азиз, хай кадом метавонед бо ягон вариант доред ки ягон гап дошта бошед, метавонед дар ҳамин рақамҳошон занг зада маълумоти худтона фаҳмонед ва пешниҳод кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ мо, бардони азиз, ВАЗ 2111 советский мошина, свети савз. дӯстони азиз, ҳолаташ беҳтарин, мошин задагӣ нест гуфтага соҳибаш. мошин парчи дасти я удам дагаштагиай, соли бароишуш 1983 судишуриш бензини холияй, мошин тоқа бензинка дигаштагиай, объем моториш 1.6 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин хубае. мошин қарор дорад дар ноҳияи Норак. бардони дар шаҳри Норак бо хай маълумоти дигаша мегирен.
нархаш 10000 сомона нархи ахир шуда гуфтагай соҳибаш хай бо ягонтун агар ба қази харидани бошад метавонед занг занед бо қатиш чақчақ кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини навбатии мо бардори назди Opel Vectra i бардори назди Opel Vectra соли бароишуш 1994 судшуриш бензин газорат кор мекунад. объем мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонош 70% хадавой дорад. маълумоти пурраша бо телефон метиҳем гуфтагай кадоми харидори аниқа беҳуда нороҳат накунам гуфтагай бардори назди хай ман фикр мекунам мефаҳмед шумо кадомтон агар анхел мошинхар бошед метавонед хай бемалол занг зада маълумоти бештарша гирен. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 21000 сомона бардори назди нашод арзон ягочи гуфтагӣ неста макӣ бафкем ки нархи ахиршай. рақамҳои яка дар поёни видеои кадомтон агар харидани мошини алиш кардани метавонед вариантҳои худтон бардорам пешниҳод кунед. марҳама. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ мо бардори назди Lada Priora соли бароишуш 2010 ҳай бардори назди молодёжни родной краска сафед сӯзишвориш бензини холи бардори азиз тоқа бензин карда гаштагай. объем мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошина таъмирофаш қатъи ҳуҷҷатош буд шидагай бардори азиз рошна сум дар кор рафтагай. гидравликаи камзанед дорад кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 25000 сомонаи нархи ахир шуда гуфтагай дигар арзон намешавад. беҳуда занг назанам. хай кадометон бардор харидор бошед 25000 арзон аст. солшам соли 90010. марҳамат метавонед маълумоти бештарша ай ҳамин рақамҳои поён буда гирем. мегзарем бардорон ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ мо бардори азиз ваз 2109 бардори азиз соли бароишуш 2003 молодёжни мошинай сӯзишвориш бензин газорат кор мекунад. объем мотори 1.7 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор. мошин губковат кардагай аккумулятор дорад. таъмировкач буд шудагай бардори азиз. маълумоти пурраша бо телефон метиҳем гуфтагай бардори азиз кадомтон харидор бошед. мошини қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархаш 18000 сомонай. беҳуда занг назанед гуфтагай ба смс нанависед кадомити харидори аниқай занг зана бояд чи дигар муомила мекунанд. мошини диска писка шудагай поли худ молодёжне бардори азиз. марҳамат. шумо хоҳиш мекунем ки бардор ҳамин видеонавори мо дар имоотон падилиса кунед лайкотона дареғ надорен. чӣ мошине ки дар дар комментара нависед мо албатта мемонем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо бардори аз ваз 2107 ки бардорон хоҳиш карда буданд састани беҳтарин шай соли бароишуш 2008 сӯзишвориш бензини холия бардори тоқа бензин карда гаштагай. объем мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошина састани хубаи мошин диска писка шудагай хадавой дорад. маълумоти пурраша бо телефон метиҳем гуфтагай кадоме ки харидорай. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 26500 сомона бо муомила мешавад гуфтагай камтар дигар. рақамошро дар поёни видео бардори дар поёни навор кадометон агар харидани бошед метавонед занг зада маълумоти бештар ва пурраша айсёбияи мошин гирем. дӯстони азиз як чизга ки бо гуфта намона ки бародарон агар мошини фурӯш дошта бошед дар имо дар ватсап рой кунед мо дар видеои оянда намехе рекламаш мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ мо бардори азиз ваз 21099 молодёжне соли бароишуш 2004 бардори азиз сӯзишвориш бензин газорат кор мекунад. мошина полни худ яъне ки айсар тайёр кардагиам полни худ молодёжи чотка кардагиай сӯзишвориш бензин газ. объем мотори 1.6 литр коробкаш механика мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 14000 сомона бардори азиз. бояд чига муомила мекунем гуфтагай ҳуҷҷатош буд шидагай бадтари ҳуҷҷат будашанаш бо арзона мекунем гуфтагай соҳибуш. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардор мошинча чоткай кадометон харидани бошад метавонем занг зада маълумоти бештара гирем. мо бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ мо бардори азиз ваз 2106 молодёжния яъне ки советский мошинай бардори ки 06 хоҳиш карда буданд. соли бароишуш 1980 сӯзишвориш бензин газ задагиай кор мекунад. объем мотори 1.6 коробкаш механикаи бардори азиз. мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин 100% кор мекунад.
хадавой дорад. Мошин то моҳи августа ҳуҷҷат дорад. 4 таига баллони нав пачка задагиай бе ягон камбудиай қарор дорад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров. нархаш 8700 сомона. бо савдоам мешавад, муомилаи хубам дорад. кадом то харидори бардори азиз метавонед занг занед, маълумоти бештарша гирен. номерое ки дар рӯи экрани бардори азиз ба ҳарфҳои сафед дар фони кабуд, ин номерда метавонед мошинои фурӯшии худтона қатъи хона ё ягон чиз дига метавонед агар реклама кардани бошед роя кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.